Салом алайкум. Салом алайкум ака. Хита муаррифӣ мекардӣ? Ма NDN ака. Батл мақсади батл қатъи омадем. NDN никтая ё номи группа? NDN. Хорошо, хуш омадӣ ба офиси майдони Battle Go. Ба хулосаи батлкунӣ омадагӣ. Уже фаҳмоай. Мақсад ягон кас ки ти батл кардан мехоҳӣ ё ки визов додан мехоҳӣ ё ки визов қабул кардан мехоҳӣ? Ман визов қабул карданем. Визов ки ана Max 98 Max 98. агар қабул куна мақсад жилани дошта боша, вақт дошта боша, мақсад биёя видео куна ки хайо ма қабул мекунам. Мақсад ба биёем, маслиҳат кунем, рӯз шаҳрӣ кунем. Баъд чӣ меша намеша мақсад. Хуб. Max 98 визовиш асосан MC Шурик да буд. MC Шурик да комментария навист ки ма вақт надорам мақсад батл карданда. Миннатдории хидма ба MC Шурик мерасонам ки мақсад конкретна и ясна омадаам натона да комментария публиковать кард ки батл намекунам ва хоҳишам надорам. Раҳмат MC Шурик. И мақсад баъдаи отказ кардани MC Шурик визов ол буд да мақсад плюс минуси 1 сол 2 сол калон ё майдада. Max 98 хай не батлта не мужик омад қабул кард визовта. Агар розӣ бошӣ биё ба наздикӣ мақсад агар видео мекунем. Агар қабул боша ҳамин бача кати моҳи апрел батл мекунем. Насиб карда боша рӯзи батли Lil West Rally параи шумо дуюм пара меша, якум пара меша амрӯз. Якумшам баъд батли рали чамша. Насиб барое ки вай батл ҳоли на ҳамаш муайян. Ана бо як гап дига, агар мақсад ягон кас дига жилани дошта боша, мақсад бо батл мешава, бо батли дубади ҳам мешава. Агар ягон кас жиланкаи дубади дошта боша, ягон рай дига ҳам ҳаста. Не ҷа медони да гап да чие? Мақсад ма хирсандам ки мисол шумо батл мекунен, дубади мекунен, як ба як мекунен, не ки гап да ҷае ки ҳоли мо дубади батла қабул намекунем. Мо зиражда фақат батли як ба як и да бисёртар версус карданем. Ягона батлера ки ҳозир мо ни версус мезгаронем, и батли Марио 0 грам меша, барое ки ҳар ду тараф ба розигии ҳар ду тараф ва ё гуфтанд ки мо минускатиам мехоҳем шоу кунем. Мо ба ҳам вай кардем. Асос батло дар майдони батл ё батлгов дар намуди версусиш меша фақат. Не ки агар ба розигии ҳар тараф гӯянд мо я раунди минускати мехонем, агар ҳар ду тараф розӣ шава, мо мақсад мегирем я раундишона ухали мемонем да. Анашот дубади батл ҳоли ҳичи гуфта наметонам. Хай ба ҳар ҳол нами визофет қабул нашуд дубади партофтагӣ мақсад ки агар ягон каси дига пайдо шавад дубади да марҳамат биёянд, хая фикр мекунем чӣ бане ташкилиш мекунем. Пайдо шава мешава ҳама чӣ. Каналмон медроӣ? Подписатсия кардагӣ? Подписатсия кардем ки дидем видеоҳо майдони батла тамошо кардем. Навигариҳо гуфтем мо ҳам я навигарӣ кунем. Бас яки хайр хапада биштан дига. Хуб мешава. Ҳама чӣ дар дасти хитонаи ёшен. Мақсади батл ягон ҷои гандагӣ ҳам надора, ягон ҷои хубӣ ҳам. Хубиш ака ҳамяе ки дар ҳолате хита хуб нишон додан имрӯз метавонӣ ки 1 сол пас шояд ранги батлерои номдори ҳозир дар Тоҷикистонанд, мисли Стёпаву, Ралик ки Райдер дигаро бо барои баромад сум кор кунӣ.
хулоса маҳоратта нишон те хишру тайёрӣ бин макс 98 қабул кина айпай батл меша. пай батл меша бо мақсад ман урам намешнасам урам мара намешнасам мара якум бора батл буромадан ман хеле интереси мешавад. гап давай нест ки мисол ки кира мешнуса намешнуса гап давае ки одам агар батлер боша маҳорат шаниш ҳо ака нисбати одамера ки ҳама мешнуса нисбати ӯ батл кардан осонтарай леки асос бигирем маҳорати батлер дар ҳамун ҳолате маълум меша вақте ки вай ай ҳеҷ хабардор нест не ки батли дараҷаи баланд нишон медиҳад нисбати оппонентш. саломат бошӣ. раҳмат. як бори дигар дар охири видео моро хоҳиш карда буданд ки респект ғарибода битем. дар як чанд видеои охир респект ғарибода медодем. дирӯз дар ҳами дар комментариҳои видеои макс 98 як бародар нависондае ки ай ҳами респект додана дар ҳақмон дуо кунен. раҳмат бародар ки ҳамхали одамо ҳам ҳастанд. дар ҳақтон дуо мекунем. саломат бошед. обод бошед ҳама каса.